салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадем ба канали Азнам блог. Видеоролики имрӯза дӯстон якчанд фактҳои аҷоиб дар бораи Китай. Марҳамат дӯстон, ба касе ки видеоролик интереснай тамошо кунед, мо бошад сар мекунем. баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ аҳволи Китай то ҳамон дараҷае паст шуда буд ки ҳатто сатҳи зиндагии онҳо аз зиндагии камбағалоне ки дар Африка буданд аз онҳо ҳам бадтар шуда буд. ва бояд ки китайҳо ҳамаи чизро аз нол сар мекарданд. ва чӣ хеле ки мо дидем дӯстон, баъд аз якчанд солҳо дар Китай биноҳои баландошона тамоми як намуди заводу фабрикаҳо сохтанд. ва чӣ хеле ки мо медонем дар айни замон Китай дар ҷаҳон дар ҷои якум меистад аз ҷиҳати тараққиёти илму техника. мардуми Китай ба ин дараҷаҳо барои он расиданд ки ин мардум худашон меҳнатро дӯст медоранд ва хело ҳам боақл ва босавод ҳастанд. ва чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, одамон дар як сол аз ҷои корашон зиёда аз 5 ё ин ки 6 маротиба рухсатӣ мегиранд ва рухсатии онҳо аз 1 то 2 моҳ давом мекунад. аммо дар Китай бошад дӯстон, онҳо дар як сол 1 маротиба рухсатӣ мегиранд ва ин рухсатӣ ҳам аз 6 рӯз зиёд нест. ва боз онҳоро дар рӯзи ягон намуд ҷашн маросимҳо аз ҷои корашон рухсатӣ медиҳанд. мисол мегирем, дар соли навӣ онҳоро танҳо 2 рӯз аз ҷои корашон рухсатӣ медиҳанд. агар онҳоро аз 2 рӯз зиёд рухсатӣ диҳанд, онҳо худашон наметавонанд, барои он ки онҳо корро хело ҳам зиёд дӯст медоранд. ҳоло дӯстон, мо бо шумо дар бораи кори онҳо гап задем. ҳоло бошад дар бораи кӯдакҳои онҳо гап мезанем ки онҳо чӣ гуна таҳсил мекунанд. кӯдакони инҳо дар мактаб аз саҳар то шаб дарс мехонанд ва бар замми ин онҳо боз вазифаи хонагӣ ҳам низ мегиранд. барои ҳамин агар талабаҳои Кореяро бо ягон давлати дигар муқоиса кунем, савод ва ақле ки талабаҳои Корея доранд, ҳатто муаллимҳои дигар давлатҳо надоранд. кӯдакони Корея то он дараҷа басавод ҳастанд ки агар ягон лаҳзае бекор монанд, онҳо аз худашон ягон чизи нав ихтироъ мекунанд. ва чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, дар ҳар як давлат ҳар як духтар мехоҳад ки зебо бошад. дар Корея вақте ки духтарони онҳо аз синни 18 боло мешаванд, падару модари онҳо ба онҳо на телефон ва на мошин тӯҳфа мекунанд. медонед дӯстон ба онҳо чӣ тӯҳфа мекунанд? ба онҳо махсус дорӯе тӯҳфа мекунанд ки ин дору фигураи духтарони онҳоро калон ва зебо мегардонад. ва духтарони Китайро бе макияж дидан ин хело ҳам кори душвор аст. вақте ки онҳо ба кӯча баромаданӣ мешаванд, онҳо дар рӯи худ қариб 3-4 қабат макияж мекунанд. на танҳо духтарҳо дар ин ҷо, балки писаронаш ҳам ба ин кор машғул ҳастанд. дар ҷойҳои мо дӯстон, агар одамҳо монда шаванд, вақти худро ба тамошои телевизор ё ин ки ягон чизи дигар мегузаронанд ва худашонро ором мекунанд. аммо дар Китай бошад дӯстон, агар онҳо монда шаванд, бинед ки онҳо чӣ кор мекунанд. одамони ин давлат қариб дар ҳама ҳолат механданд. ягон коре нест ки онҳо дар ин наханданд. чӣ хеле ки мо дидем дӯстон, дар ин ҷо як одам як тӯбро ба мисли вирус кардааст ва инро бо бит мезанад ва ба ин кори худашон боз механданд. ва боз дӯстон, дар Китай махсус парке аст ки дар он ҷо одамон тарзе сохта шудаанд ки гӯё ки онҳо дар ҳоҷатхона нишаста бошанд. ва ин буд дӯстон якчанд фактҳои аҷоиб дар бораи Китай. бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.